саҳни фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе қабои ду надошт, зеро паҳлавонони тоҷик аз чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураши қазоқӣ, ки дар шаҳри Деҳлии Ҳиндустон баргузор шуд, бо дастовардҳои арзанда ба ватан баргаштанд. Тоҷикистонро дар ин мусобиқаи сатҳи баланд 7 варзишгар Сомон Аламов, Сарвар Абдушукуров, Наврӯзи Каримзод, Ҳайдар Саидкабирзода, Ҳақназар Назаров, Саидҷамол Алимардонов ва Дадахон Қурбоналиев намояндагӣ карданд. ба варзишгарони тоҷик муяссар шуд, ки аз қаҳрамонии ҷаҳон 4 медал, 3 нуқра ва 1 биринҷӣ ба даст оранд. аз он ҷумла Наврӯзи Каримзод дар вазни то 74 кило, Ҳайдар Саидкабирзода дар вазни 82 кило ва Ҳақназар Назаров дар вазни то 90 кило соҳиби нишони нуқра шуданд. паҳлавони соҳибноми кишвар Дадахон Қурбоналиев бошад, дар вазни ҷамъи 100 кило барандаи нишони биринҷӣ гардид. ман бениҳоят хурсанд ҳастам, ки аз чемпионати ҷаҳон оид ба қазақшикураш, ки дар шаҳри Деҳли, ҷумҳурии Ҳинд гузашт, сазовори медали нуқра шудам, ки ба 3 давр пирӯз шуда ва даври финалиро бохтам ва аз ин роҳафтода нестам ва машқу тамринҳои худро зиёд карда дар хоҳони он ҳастем, ки медали нуқраро неву медали тиллоро ба ватан биёрем. ман тавонистам бо ду ҳарифи худ дастболо шавам ба финал бароям дар финал бошад. аз рақиби қазоқ ҳам шикаст хӯрдам ва сазовори медали нуқра гаштам. навакак мод қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон гаштам. аз намуди куштингирӣ рохат пайдо кардам ба чемпионати Осиё, ки дар Арабистон баргузор мегардад. омодагиҳоро дучанд зиёд мекунем, ки дар ин мусобиқа парчами давлати азамро баланд бардорем. Наврӯз Каримзод чанде пеш дар чемпионати ҷаҳон оид ба кураши қазоқӣ дар шаҳри Деҳлии Ҳиндустон соҳиби медали нуқра гашт. варзишгари мо дар вазни то 74 килограмм бо мағлуб кардани рақибон аз кишварҳои Эстония, Молдова ва Эрон роҳашро ба финал ҳамвор карда, он ҷо аз намояндаи Қазоқистон мағлуб шуд. Наврӯз дастпарвари клуби варзишии Парвиз Собиров буда. солиёни зиёд аст, ки дар толори мазкур ба машқу тамрин машғул мебошад. ӯро пас аз бозгашт аз чемпионат дар саҳни толор мураббиён ва варзишгарони хурду бузурги даргоҳ бо хушнудӣ пешвоз гирифтанд. чанд соли ахир риштаи кураш дар кишвари мо низ аз таваҷҷӯҳи хосае бархурдор гардидааст ва паҳлавонони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ин намуди варзиш ба дастовардҳои бузург ноил мегарданд. Наврӯзи Каримзод унвони чемпиониро соли 2019 аз риштаи кураш ба даст оварда, соли 2022 ноком гашта буд ва имсол соҳиби мақоми дуюм шуд. дар пеш аз намуди куштингирӣ, аз намуди куштини кураш ва қазоқкураш дар ҳамин сол хелоҳо мусобиқотҳо, зиёда аз 10 мусобиқотҳои байналмилалӣ аст, чи чемпионати Осиё, чи чемпионати ҷаҳон ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ аст. дар ҳамаи онҳо худо кунад иштирок мекунам ва кӯшиш мекунам ҳамаи заҳмату талошҳои худро медиҳам, ки фақат парчами азизамонро баланд бардорам. бино ба гуфтаи масъулин, чунин истиқбол аз як паҳлавони клуби варзишӣ ба он хотир аст, ки ба наврасон ангеза бахшад, то онҳо низ барои ҳадафҳои бузурги худ ва соҳиб гаштани унвони қаҳрамонӣ талошу тамринҳои бештар намоянд. ёдовар мешавем, ки рӯзҳои 26 ва 27 феврали соли равон чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураши қазоқӣ дар шаҳри Деҳлии Ҳиндустон доир шуд. аз Тоҷикистон 7 варзишгар ширкат намуда ба 4 нафар муяссар шуд, ки бо гирифтани 3 медали нуқра ва 1 биринҷӣ ноил шаванд.